Салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр боша. Қадри шумо Умедҷон ва магазини Realphone. Боз шумо дар телефонҳои то 10,000 рублар нишон метем. Видеоро то охира тамошо кунед ва агар ки шумо заказ кардан хоҳед, рақамҳо дар рӯи экран, ҳамин рақамҳоро дар WhatsApp муроҷиат мекунед ва ҳатман шумо дар оперативни ҷавоб медиҳед. Доставка ба ҳама шаҳрҳоро дорад, ҳам Тоҷикистон ва ҳам Россия. Новобаста аз он ки шумо дар куҷо қарор доред, доставка мекунем. Агар магазин омадан хоҳед, магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зелёный, магазини Realphone ҳамарӯза аз соати 10 сар то соати 10 бегара кор мекунем. Ва телефонҳои якум арзон мон ки телефонҳои Infinix Smart 7 ном дорад. Чиқа гидесем хел дизайнш ем хелай. Дута камера дорад, отпечатки ва спичкаша. Камера мижа оперативкаш бошад 3/64 гайд, экран размер бошад 6.5 гайд ва телефон дар комплектацияш бошад чихол, зарядник, ҳама чиз. Ва фикр чихол надорад, не ки зарядник, там мижа бо аста пилонка дар рӯ задагай, документ чихоли прозрачный ҳам дошта, то есть чихоли прозрачный, зарядник, симша, документация ҳамаш аста. Телефон официально 1 сол гарантия дорад. Бо мебинед худо хоҳад ай магазин мегирен, мерен. Ва телефон барои киё тавсия дода мешавад? Барои нафароне ки мехоҳанд ки мисол чиё кунанд, телефона бигиранд, ҳамин барои чиста корҳои рӯзмаррашон истифода баранд, телефонҳои буҷетни агар хоҳанд, меам хел телефонҳо ҳастанд, Smart 7 меган ира. Ина телефон свети сафедшам ҳаста ва свети сиёҳшам. Дра светка қати чихак деса ина экранш размер 6.6 HD+ 13 мегапиксел камера дорад ва 5000 мАч батарейкаи телефон худчай. Бемаҳол заказ кардан мегӯянд, нархи телефон 7500 рубл бардори азиз. Ва телефони дуюм, телефонҳои буҷет нида дохил мешавад. Иҷада албатта телефонҳои куҷо шидам? Ҳозир Oppo A18 гуфтани телефон аст бардори азиз. Oppo A18 бардори азиз. Oppo A18 нархи телефон бошад. Чихак десен дизайнш чоткай бад. Якта камера, дута камера дорад, спичка дорад бо ишо. Ина экран, оперативка 4+4, 128 памят дорад, 5000 мАч батарейка, то 1 терабайта флеш-картаро мебарад. Экран размер бошад 6.6, 90 Гц экрани телефон кор мекунад. Свети кабутш дар магазин мо дар наличие аста. Чихол ҳама чиз мисол дар комплектацияш бо мебурад. Ишо 1 сол официальни гарантия дорад ди телефон. Метавонед ки бемалол омада харидорӣ кардантон мумкин аст ва метавонед ки заказ ҳам кунед, заказ қатиам равонтон мекунед. Ва телефони легендарне ки бисёриҳо суроғ мекунад, телефони буҷетни Redmi A3. Экранш 90 Гц, размери экран бошад 6.71, двойной камера дорад, яъне ки нира дар назар дорад, як дута камера дорад, як дига спичка. Ва камераш бошад чихел дизайнш дизайн ки хушрӯй, ҳамин дизайн дар соли 2024 тренд шудага. Ва 5000 мАч бошад, чи дорад? Батарейка дорад, отпечатки палец бошад дар кнопкаша, процессори мощный. Барои нафароне ки мисол телефонҳои то 10,000 рублар кофта сада, ан ҳамин телефонҳоро тавсия метем. Ва телефоне ки бисёриётон дашихпор амира бисёриётон талаб мекунед ва суроғ мекунед, ин телефони Itel A70 осторожнака. Ва телефонҳои Itel A70 чихак десен свети Gold ва свети Саузш аст. Нархи 8990 рублай. Бемаҳол омада харидорӣ карданатон мумкин. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дорем, Тоҷикистон ва Россия ба ҳама шаҳрҳоша низ ҳаст. Бардори азиз, телефонҳоро дидем, телефонҳои то 10,000 рублар мо шумо ҳамаза нишон додам. Ва иҷа як телефони дига ҳам аст, Realme S51. Чихак десен ҳам свети сиёҳш аст, ҳам свети саузш. Любой намуд расцветка қадес телефон гӯед, иншоалло ҳама намуд расцветкаш, ҳама намуд шаёфта метиемтон. Телефонҳои нав як сола официальни гарантияш қадед дар магазини мо ҳаст. Магазини Realphone ҳама вақт ба фоидаи шумо кор мекунад. Бемаҳол заказ кардан гӯед, ҳама вақт телефонҳои нав шуморо пешниҳод мекунем ба гарантия ва телефоне ки ба буҷети шумо туғри мегирад. Телефонро агар ҳисоб кунем, ай 5000 рубла сар мешавад. Ай 7000 рубла сар мешавад то 120-150,000 рубла аст. Лекин меям ку пула масад сарф накарда, исроф накарда, то ҷои дар кориш ислоҳ бурдан дар кор. Бародар азиз, ҳамин телефон мисол фақат барои YouTube дуромадан, барои просто видеоро тамошо кардан, барои видеои моро лайк мондан, дар канал обуна шудантон, ҳамин телефонҳои то 10,000 рубла ҳам мераса. Агар бозии мозида интерес дошта бошед, ба 10,000 болоша мегиред. Хоб, қайти шумо буд Умедҷон ва магазини Realphone. рақамҳо барои телефонро харидорӣ карданатон чихел ки чанд бор дар видео буромад дар рӯи экран, ҳамин рақамҳо муроҷиат мекунед. ва новобоста аз оне ки дар магазинмон ҳам телефон ҳаст, инҷода авиакасса ҳам ҳаст, авиакасса Real авиа ки метавонед ки барои харидорӣ кардани билет ба ҳама ҷо муроҷиат кунед, яъне ба ҳама самт ҳаст. рақамҳо барои муроҷиат 925 371 0388 ки рақамҳои авиакассаи мо дар WhatsApp менависед. ҳатман шумо ба нархи дастрас билет нависта метиҳад ва албатта ба куҷое ки шумо дар кор бошад. Бо худаш тавсиятон метиҳад ки мисол куҷо рафтан дар кор, чико кардан дар кор, ҳамаша худаш бо дастгирифтон мекунад. Дар магазин беғарзи телефону дига намуди аксессуарам дар наличие аст. Бемаҳол омада хитон дида ба чашмтон проверка карда гирифта рафтанатон мумкин аст. Магазини мо дар шаҳри Москва, дар метро Бутырский. Дар охири видео ҳозир чихел магазин омада на мемонам, албатта тамошо кунед ва омада дар магазин сайри пилачо бо дар шахшам мекунед. худтон эҳтиёт кунед. қайди шумо буд Умедҷон ва магазини Realphone.